ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш тж. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 тамошинои арзон омода кардагем. пешкаш мекунем бардорон. Мошинои советский аст ва мошинои замонавӣ ҳам аст бардорон. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед. Ба видеонавори мо лайк гузоред бардорон ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем бардорон. агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ва ягон чизга бардорон, дар номаро имо WhatsApp моро мегиред, мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубли баробар аст ба 151 сомонӣ. мо бошад наворро сар мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро поделиться кунед. мо бошад наворро сар мекунем. рафтем. Якм мошини фурӯшӣ. Якм мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Mercedes Benz C класс соли бароишаш 1994 аст. дӯстониш бе гази холия. объем моториш 8 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин беҳтарин дӯстон. мошин ду баллони пешаш нав задага, ду баллони ақибаш 70%. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз ва задагӣ пуштагӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи ҳисоб. нархаш 28600 сомон бо курси имрӯза гирем агар 189000 рубл мешавад. мошин бо савдо карда мешавад дӯстони азиз, бо телефон не. кадоми харидор рафтага мошин дар пеши капот савдо мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дига маълумотша гирем бардорон. агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира, дар номаро имо WhatsApp моро мегиред, мо пешкаши харидор мекунем. мегзарем бардорон ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Hyundai Starex соли бароишаш 2010. сӯзиш фурӯш дизел, объем мотор 2 литр, коробкаш механика. ҳолати мошин хуб аст дӯстони азиз. мошин ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош ҳаста гуфтага чанд хан номаълум. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархаш 26000 сомон бо курси имрӯза гирем 172000 рубл мешавад. Hyundai Starex алиши мешавад гуфтага бо Hyundai Porter як боша болоиш пул метиҳам гуфтага бо маслиҳат мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадомитон харидор бошед ки алиш карданӣ бошед, дига маълумоти пурраша гирем бардорни азиз. ногуфта намонад ки лайкотона дариқ надорем ва обуна шавед. меҳнатон барои шумо. як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз. караванаи соли бароишаш 1997 аст. сӯзишаш бензин газорат кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробка передачаш механика. ҳолати мошин беҳтарин дӯстони азиз. афсус ки маълумоташа дӯстон кам рӯй кардаган. мошин дар ноҳияи гулистон қарор дорад. қайроқон бардор. нархаш 27000 сомон бо курси имрӯза гирем 178000 рубл мешавад. ҳамин каравани мебинем бардорон бо хатчбекам алиш мешавад гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо. арзонам мекунем гуфтага алишам мекунем. рақамошон чӣ хеле мебинем ҳаста. метавонед дига маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Opel Astra J соли бароишаш 1998. сӯзиш фурӯш бензин газорат кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. мошин задагӣ пуштагӣ надорад. кузуфуш 100% документ дорад. 4 та электропакет бардорен азиз. баллонош созай дӯстони азиз ва люкам дорад. қарор дорад шаҳри Кӯлоб. нархаш 33500 сомон бо курси имрӯза гирем 221000 рубл мешавад. кадомитон харидори бардорен азиз, метавонед дига маълумоти пурраша гирен. рақамошон дар рӯи экрани шумо. мо бошад видеоро давом медиҳам дӯстони азиз. дар навори охирам бардорен азиз. мошинои арзонам доред. то охираш тамошо кунед. мошинои арзонам мебинем. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ бардорон ВАЗ 2107 свети сафеда соли бароишаш 2003. сӯзишаш бензин газорат кор мекунад. объем моториш 5 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардорин азиз. мошин бе ягон камбудия дига маълумотча хатон мегирем дӯстон. қарор дорад шаҳри Душанбе. нархаш 15000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 99000 рубл мешавад. кадоми харидор рафтага бо арзон мекунем. савдои хуб дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. кадомитон 07 хариданӣ бошед занг занед. дига маълумоти пурраша бардорон аз ҳисоби мошин гиред. марҳамат. мо наворуна давом медиҳем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ бардорон ВАЗ 21099 соли бароишаш 1994. сӯзишаш бензини холия. объем мотор 1.5 карбюратор дӯстон. коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарин бардорен азиз. мошин 4 та баллони нав задагӣ тайёрай. хадавои 100% ҳаста. ҳуҷҷатош бучидага. дига маълумоти пурраша бардорен азиз. айхчон мегирен.
мошин қарор дар шаҳри Душанбе. нархаш 6000 сомон бо курси имзо гирем агар 39000 рубл мешавад. мошин бо савдо кадам мешавад гуфтага савдои хуб дорад, арзон мекунем гуфтааст бош. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. дигар маълумоти пураша метавонед айхчон гиред. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтага ягон камбудӣ надорад. ҳай занг занем бо дигар маълумотша гиред. марҳама. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастае. ваз 2106 соли бароишуш 1989 судфурӯш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотори 6 литра, коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарина барадор аз мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёра. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 13000 сомона бо курси имзо гирем агар 86000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад. савдои хуб дорад ва варианти алиши ҳам дорад барадори азиз. ягон вариант дошта бошад пешниҳод кунед. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумоти пураша айхчон гиред. марҳама. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ дӯстон Opel Astra FI Opel Sedan аст. соли бароишуш 1993 неки мошина чотка кардагиян 97 кардагиян. судишвараш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотори 6 литра, коробкаш механикай. састияни мошин беҳтарин дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 26000 сомона бо курси имзо гирем 172000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад. савдо дорад гуфтага кадоми харидори аниқай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. дигар маълумоти пураша гирен. ногуфта намонад ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки хона, замин, квартира. дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем дӯстон ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо дӯстон як тайга Mercedes Benz C-класс аст. соли бароишуш 1993 аст. судишвараш бензин газ кор мекунад. неки мошин фақат бензинка дигаштага гуфтагаи соҳибаш ҷои газаш вайрона ё ки намедонам дӯстони азиз маълумотиш камай. объем мотори 8 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош буд шуда гуфтага хадавои кардан дар кора гуфтага хай ба нархаш гуфтага меарзад. мошин қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. нархаш 25000 сомона бо курси имзо гирем агар 165000 рубл мешавад. кадоми харидора бо ягон чи дигар мегзарем гуфтагия. дар рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумоти пураша гирем бародар азиз. бо арзон мекунем гуфтага 25000 сомон. марҳамат занг занед мошина харем. мегзарем дӯстон ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ бародарон яъне мошини нав модели навай гуфтага нав ай вагони овардагиян. номуш бародарон хали ҷайкура чи ам хали наистага. соли бароишуш 2018 буда. судишвараш бензини холия. объем моторош 3.5 литра, коробкаш автомата. мошина навай гуфтага кондитсионер ҳамаи чизи замонавиро дорад бародарон ва дигар маълумотша хайхтон мегиред. мошин дар шаҳри хуҷанд буда. нархаш 650000 сомона бо хай муомила мекунем гуфтага. мошин навай раснамошка шидага гуфтага соҳиби мошинаш хай кадоме ки медонад дӯстони азизам хе мошинора хай свеча хали зард буда. дигар маълумоти пураша метавонед гирен кадометон агар харидор бошед ягон интереса дошта бошед. марҳама. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо дӯстон як тадига ваз 2107 соли бароишуш 1998 судишвараш бензини холия. объем мотори 6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад бародарон. задагӣ пӯшидагӣ надорад. свети сурхай. қарор дар шаҳри хуҷанд. нархаш 17000 сомона бо курси имзо гирем 112000 рубл мешавад. мошин варианти алиши ҳам дорад гуфтагаи соҳибаш. ягон вариант дошта бошам пешниҳод кунед дӯстон ва арзонам мекунем гуфтага каси бо пул мехарад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумоти пураша айами ака гирем бародарони азиз. ай шумо хоҳиш мекунем ки видеои маро падилса кунед, лайкотона дареғ надорен. меҳнатои марои шумо раҳмат барои дастгириётон. мегзарем дӯстон ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ мадон ваз нивай соли бароиш 1983 судишвараш бензини холия. объем мотори 6 литра, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад бародарон азиз. мошин чотка кардагай задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин как надай бе ягон камбудия. дигар маълумотша мегирем дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи қумсангӣ. нархаш 30000 сомона бо курси имзо гирем 198000 рубл мешавад.
кадоми харидор аст агар бо мошина арзон мекунем мошин дар пеши капот савдо мешавад рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз маълумоти бештар аз ҳисобиҳои мошин худтон гирен ин буд мошинаи фурӯши мо дӯстони азиз ногуфта намонад ки шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошед хона замин квартира чизе дошта бошед бародарони азиз метавонед дар номераи имо ватсап муроҷиат кунед мо реклама мекунем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.